муъҷиза! Зани 25-солаи якбора 9 кӯдакро таваллуд кардааст. 5 писар ва 4 духтар зани африқоӣ якбора таваллуд кард ки пизишкон вазъи модару 9 фарзанди ӯро хуб арзёбӣ мекунанд. Рӯзи 4 май зани 25-солаи африқоӣ якбора 9 фарзанди солим ба дунё овардааст. хабар медиҳад РИА Новости. Вазорати тандурустии маҳаллӣ ки ин зан сокини ҳамон ҷое мебошад, вазъияти модару ҳар 9 фарзанди ӯро хуб арзёбӣ мекунанд. Ҳалима Сисе тариқи ҷарроҳӣ 9 фарзанди солим таваллуд кардааст. қаблан хонаводаи ӯ аз 7 фарзанди дар батни модар буда хабардор буданд, вале ҳангоми ҷарроҳӣ пизишкон 5 писар ва 4 духтари саломатро берун оварданд, навиштааст Вазорати тандурустии маҳаллӣ дар саҳифаи фейсбукии худ. ба хабари таваллуд шудани 9 фарзанд кишвардори Малӣ ба низ таваҷҷӯҳ кардааст. ӯ супориш додааст ки модару кӯдаконро барои назорати беҳтар ба бемористони назоратӣ интиқол диҳанд. ёдовар мешавем ки инчунин ҳодиса бемисл ҳанӯз соли 2016 дар Ҳиндустон рух дода буд. зани 42-сола Мария Фернандес якбора бидуни ҷарроҳӣ бо роҳи тиббӣ 11 фарзанди солимро ба дунё оварда буд. шумо дар канали Like TJK қарор доред. ин буд мавзӯи имрӯзаи мо. тамошобинони гиромӣ, ҳатман дар видеои мо лайк монда дар канали мо обуна шавед ва видеоҳои нав ба нави моро интизор бошед ва агар тавонед ҳар рӯз 10 салавот ба пайғамбарамон саллаллоҳу алайҳи ва алиҳи ва салам бифиристед, то аз шафоаташ бенасиб намонед.